ин нақша ба ман хеле кӯмак мерасонад ки ҷавононро ба сӯи масеҳ биёрам. рафторҳоямон аз арзишҳоямон муайян мешаванд, ҳамонҳое ки аз ақидаҳо вобастагӣ доранд. онҳо аз муносибатҳои дар оила буда ташаккул меёбанд ва наврасон ба онҳо бовар мекунанд. ин кори рӯҳулқудс аст ва ӯ муносибатҳоро истифода мебарад. мактаби машҳури тиббии умумии ҷаҳонии ҷон ҳопкинс як тадқиқоти ҷолиберо супориш дод. ба ду олим, томас ва дуазунский, дастур доданд ки дар давоми 30 сол 1377 хатмкунандагони он мактабро дақиқан биомӯзанд. тасаввур мекунед, осон нест омӯхтани 1371 нафар хонанда дар зарфи 30 сол. олимон фаҳмидан мехостанд ки оё сабаберо пайдо кардан мумкин аст ки сар задани 5 бемориро дар ояндаи кӯдак пешгӯӣ кунад. яъне оё мумкин аст ба кӯдак назар карда бигӯем вақте ки ӯ калон мешавад, дар ӯ бемориҳои ошуфтаҳолии рӯҳӣ, фишори баланди хун, омоси зарарнок, бемории танбашавии рагҳои хунгарди қалб ва худкушӣ аз андоза зиёд мегардад. ё ин ки мушоҳида карда гӯем, ана ин омил вуҷуд дорад, яъне дар калонсолии ӯ хуруҷи ин бемориҳо баланд мегардад. пас аз 30 соли тадқиқотҳо, ҷамъияти тиббии амрико хулосаҳояшро ба нашр расонд ва як сабаби умумиеро пайдо кард. ин омили этиологӣ на бо парҳезгорӣ ва на бо гимнастика хотима меёфт. медонед бо чӣ? бо муносибат бо яке аз волидайн, аниқтараш бо падар. шояд гӯед, номумкин аст. ман низ ҳамин тавр фикр мекардам. аз ин рӯ ба мактаби тиббии ҳопкинс занг задам ва хоҳиш кардам гӯшакро ба тадқиқотчиён диҳанд. дар зарфи 3 дақиқа онҳо вобастагӣ аз бемуносибатӣ бо падар ва ин 5 бемориҳоро ба ман фаҳмониданд. ҳар касе ки набошед, аз кадом нажод ё миллатед, аз оилаи бой ё камбағалед, танҳо як омиле ҳаст ки ба авҷи ин бемориҳо сабаб мегардад ва ин стресс аст. бале, маҳз стресс бевосита ба ҳамаи ин 5 бемориҳо алоқаманд аст. акнун ба худ тасаввур мекунед, кӯдаке ки дар фазои муҳаббату самимият, муносибатҳои хуб бо падар ба воя расидааст. ана ӯ ба воя расид ва дар ҳаёти ӯ низ стресс вуҷуд дорад, вале ӯ болои он ғолиб меояд. чунин эҳсосе ҳаст ки ҳама чиз дар ҷаҳон ба сӯи муносибатҳо мебарад ва чӣ тавре олимон исбот карданд, ки аллакай аз рӯзҳои аввали ба дунё омадан мағзи сари навзод ба таври биологӣ барои муошират омода аст. ана барои чӣ норасоии ин муносибатҳо метавонанд ба саломатии инсон бевосита зарар расонанд.